салом бинандагони хабар-тиҷӣ. Барои шумо мехостам як суҳбате кунем, ки дар бораи билет самолёт ва муҳоҷирони тоҷик, ки давоми 20 сол аст боз дар Русия кор мекунанд, азоб мекашанд ва аз оилаҳошон дуранд ва ин бисёр вазмин аст. ва чӣ хеле ки мебинед, дар наздикии соли 2019 ин вирус пайдо шуд. Бо болои ин муҳоҷирон границаҳо маҳкам шуд ва самолётҳо напариданд ва чӣ хеле ки ҳама медонад, бисёри одамҳо инҷа маҳкам шуданд дар Россия. Як чиз дигар ҳаст, ки барои чӣ билети самолёт ин қадар қиммат. Бисёр одамо мегӯянд мо сум надорем, ин хеле сум 40,000 35,000 билет ва 4,000 аз больница справка мегирӣ. Болои ин бо в общем 40-45,000 меғалтад. То рафтаната 50,000 меғалтад. барои чӣ ин хеле қиммат шуд? Охи ҳамаи мардум ин хеле сум надоранд. Як хело қарз гирифта рафтанд. Ин масъаларо дида баромадан дар кор. Хай самолёт яктарафа, агар яктарафаам парад, бояд ҳисобу китоб карда шавад, ки 40,000 35,000 уже 10 касе 50,000, 100 каш 3,5 миллион мешавад. барои чӣ ин хел шуд? Ин хел набояд шавад. Самолёт хеле нархи билет гарон аст ва мардуми зиёде онҷо нишастанд, ки бо умеди парвози ин самолётҳо ҳастанд. вале давлат барои чӣ ин хел қиммат кардааст? Шумо аз хости шумо муҳоҷирон, ки ҳамашро фаҳмида истодаду азоб кашида истоданд, ин пулое намерасад. ҳатман нависед дар комментария чӣ кор бояд кард, чӣ хел кунем, ки нархҳо поён равад.